ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бар дурустозен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Ҳама каса гӯш кунед ки дар имрӯза навор чӣ ҳастай. Заминҳои фурӯшӣ ҳастай ятш ана 26 000 сомон, дигариш 6 000 сомон. Ай Тоҷикистон бар дуро я Lexus мошини Lexus роӣ кардагиян, ай Россия я Opel дути роӣ кардагиян 50 000 рублш мега. Хонаҳои заминӣ ам бар дуро бисёр ай Тоҷикистон ва ай Россия ам роӣ кардагиян. Хулоса ҳамаша дар ин видео гап мезанам. Квартираҳои фурӯшӣ ам ҳастай. Квартира ҳастай якта ай шаҳри Душанбе ба чиза чораш. Хулоса бардрои азиз касе ки сум дорен ҳами видеоро тоғша тамошо кунен, боварӣ дорам ки ягон чизи арзон ба қаб мекунен да. Аз киҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонен ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен, мо барои харидоро я рекламаи созаш мекунем. Мисли ҳар вақте адона лайкира биҷихен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як фирмаро тавсия метем. ин кор фақат барои занҳо, барои апашко, барои хоҳара, бардрои азиз шумода умуман дахл надора. шумо метавонед ки нанависен дар ин WhatsApp. як фирмаро тавсия метем, кор фақат барои занҳо. фарқш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. мехоҳед дар хонаи шаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. пас дами рақамҳо тариқи WhatsApp бинависен, я апашка шумода тарзи кора бе пул мефаҳмона. бардрои азиз бор дигар такрор мекунам ки шумо нанависен, илтимос. апашко, хоҳаро шумо бинависен, тарзи кора шумо бе пул мефаҳмона. биген ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам. номерош ҳастай WhatsApp шуда бинависен фақат. бардрои азиз ака навора сар кардем, ба қызиқ ёнбош кунед то охири видеора. дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон қишлоқи Қайнама. ноҳияи Ёвон қишлоқи Қайнама, лави кӯча. хонаи деэтажаи бар дуро 8 сотиқ заминда 8 дар хонаи фасон кардагӣ, ремонт шимиёна, овсует ҳаст, ҳуҷҷат 100%. гирди хона маҳкам ба симент блок вардоштагӣ, дарвоза дора, ошхона, баня, ҳоҷатхонарам доштай. нархша 400 000 сомон мега. савдо мешава 2 210 000 рубл мешдай. соҳиби ҳамин хона мега ки ана ягон хона бошад дар шаҳри Душанбе, алишам мекунам. бардрои азиз ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бо дайнаи бардро маълумотша навистагием ки ана чанд дар хона дорад, чанд сотиқ дар ки ҷое. ва бардрои азиз, ай сабабе ки зуд реклама мекунем, кам-кам мошин мо дароӣ мекунан. мошина гӯш кунен. Opel Vectra B соли баромадаш 1995 сол, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад, объём моториш 1.8 литр, коробка механикай. 4 та баллони нав дорад, чашкиёш варид нестай. маълумоти бештара занг мезанен, мепурсен. қарор дора бардро дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида. нархша 22 000 сомон мега. солиш бардро ана солои навтаракша, мақсад 95 сол, 22 000 сомон мега. савдо мешава 120 000 рубл мешидай. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардрои азиз, бисёр замин гуфта будем шаҳри Ваҳдат. ин замини фичи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлолашда. 6 сотиқ заминда 3 дар хонара фундаментош рехтагӣ, свет 6 бардро, овош я 20 метр дуртарай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100% ана бо фундаментҳои ошхона, анҷомхонашам рехтагиай, ҳезмхона қатъи ана ҳоҷатхонаш тайёр будай. нархша 6 000 сомон мега. 6 сотиқ 3 дар хонара бардро, фундаментош рехтагӣ бидай, 6 000 сомон, 320 000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардрои азиз, агар ин мошин дар Тоҷикистон мешид, ҳозир мехаридамаш. нархаш зур айне ки Opel дути соли баромадаш 1999, сӯзишвориш бензинай, полни бакай мега. сӯзишвориш бензин, полни бак кардагӣ, мотораш дай асвала мекана. коробка механик, 4 та баллони зимни дига ам дора. мошин тозаи бардро ана қарор дорад дар Москва, город Внуково да будай. бардрои азиз, аэропорт 3 километр дуртар. нархша 50 000 рубл мега. 50 000 рубл чӣ хел нархи зур. 8800 сомон мешавад тоҷики қатӣ. номерои телефонаш аст, имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен.
دوستان عزیز، یک خانه روی کردگان ای روسیا خانه زور اینه که همه چیز چورش قطعی. این خانه دسامبر درو قرار دارد در روسیا ارالسکی اوبلاست 1 گکتار زمین داره، 3 در خانه داره، کوخنی بنیاد در درنشای. ремонт خانه میونه او سوئد هست وجود 100% پلوس تراکتور داره، алафдравак бардро прескнак гандумкорак плюк грузовой газел ҳамин чизош бардро места ферма барои 40 биққа дошта хеле десенда сурат обши ҳамаш 1 миллион 800 000 рубл мешава. 1 миллион 800 000 рубл да ҳама ҳами мисол ана хона ферма ҳами ҳама чиз трактор ҳама чизош месудай 1 миллион 800 000 рубл. ана суми тоҷикӣ қати 320 000 сомон мешидай. номери телефонаш аст, имо ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардои азизи мошини десен ана Lexus Panorama будай, соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин, абъём моториш 35 литр, коробка автомат. ҳолати мошин хубай, ҳуҷҷат дора, 4 та баллони нав дошта, адрес ноҳияи Рудакӣ, яъне ки пештара Ленский район, нархша 120 000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. агар ана мисол хона бошад дар шаҳри Душанбе, алишам мекадай. номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. 120 000 сомониш мега бардрои азиз, ана алишам бидай 650 000 рубл мешидай. харидро яниқ зангиш бизанем. دوستان عزیز، انا مگذاریم با یک کوارتیر فاسونی دیگه. این کوارتیر دیسین قرار دارد در شهر دوشنبه، نویای فردوسی، پیشی انا تئاتر جوانان دابدای. 3 کمناته در دیم اتاج قرار داره، 70 کвадратний метр. ремонт خونه бардро люкс ай, ремонти замонави чхеле десен кардагӣ ай. об светаш ҳастай, ҳуҷҷатош шартномавӣ ай, квартира ба чизе чораш мефурӯшанд. ҳамин мақсад чизе ҳастай, ҳамаш месудай, нархша $60,000 мега. 670 000 сомон мешидай, 3 миллион 650 000 рубл. номери телефонаш аст, ана занг зада маълумоти бештара бигирен. бардори азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи истиқлолишда. 6 сотиқ замин да дар хона қатъи веранҷкардагӣ, ремонти хона коробка, ов светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, санг, қим, шебениш овардагиай. қариби хона да мактаб, баниса, магазин, масҷид наздик будай. нархша 90 000 сомон мега. шаҳри ваҳдат дар бардори азиз 90 000 сомон. касе харидор бошен савдо мешава. 480 000 рубл мешидай. номери бологиш бардро ана номери тоҷикистон шай, номери поёнгиш имо ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. دوستان عزیز، مگذاریم با یک زمینی ارزانی دیگه. این زمینه دسیم بردرو قرار دارد در ناحیه دنقره 10 сотиқ замин ай. صاحب زمین میگه که سروشنی زمین من بفروشم در ناحیه دنقره، بولیونی پایان، لاوی راهی کالونی دوشنبه کلوب دابدای. همین لاوی راهی دوشنبه کلوب. نرخ بردروی عزیز 26 000 سامان میگه. کسی خریدار باشین سودو میشوه. انا پول روسی قطعی 130 000 روبل میشدای. نمره تلفنش هست، زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین. бардрои азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. лайкора фаромӯш накарда бошед ки ин квартира десем бардро қарор дорад дар ноҳияи ёвон, духонага дар сеюм этаж қарор дорад, 60 квадратный метрай. домои пешинаи хона ремонт доштаи. соҳиби квартира мега ки хонаи фурӯшӣ дар назди химзавод, духонагаи ову суветаш ҳастай мега. нархиш 75 000 сомон арзон алиш мекадай. 400 000 рубл мешидай. хай бардро гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунем. номерои телефонаш аст. касе харидор бошен, занг зада маълумоти бештара бигирен.
دوستان عزیز خانه‌های فروشی تمام شد. یاد کامنتر فاسون میخونه بعد خیر خوش میکنیم که باور که بفراشیدیم. بانو نوشته که گل در بالای انا سفید دار لای کباب اچکی دار. مارینا نوشته که گل در بالای ساوزی لای کزانی بسلانسی. خوبان یک گلباز میزور نوشته که گل در بالای بامای خانه خری ثوابای کسی خانه میخره لای کجقیده خره. گل در بالای حمام آبی حمام شید تمام بعد سرت نوشوش تمام. شامیل کامیلوف یک انا کامنتاری زور نوشته که دنیای دو روزه لای کبزم با موزه با مهنتای سودو تیجی دیلوتون نمیسوزه میگه. یک گپ نیست، زنده باشین. دوستان عزیز با نواری خانه‌های فروشی امروزه است که جایی که زمین انا کوارتیرا ماشین چیزی که روی کردم بردارو حرکت کردم برای شما را نرخوشو نگفتم. خیلی فکر میکنم نرخوی زور بده. مخلوص باشید دونالا که به پلا بچخین همین ویدیو را ایمو واتساپ چی سایت داریم پدلیت سکنین و کسی که در کانال ما پادپیس کردگی نیستین فوراتون که خانه‌های ارزان پراپسکات نکنین در کانال من پادپیس سر بچخین زنگوله را در بلاگیش مونین. بردروی عزیز تا ویدیوهای آینده خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه. در کی جای باشین همیشه سربلند و خانه آباد باشین. و بردروی عزیز تا آخر ویدیو را اگر تماشا کرده باشین در کامنتر رقم 5 بنویسین. من میفهمم که شما تا آخر ویدیو را تماشا کردین. بردروی عزیز خیر.